Бардор омада, салому алейкум, ман ҳастам бо шумо Муҳаммад Шарипов ва хуш омадем ба канали Эсим Шарипов. Бардор ҳаматонро ба Иди Қурбон табрик мекунам. Дар зиндагитон ҳамеша сарбаландӣ, бурдборӣ хоҳонам. Агар та Америка рафтанӣ бошӣ, не ки надонӣ ки чӣ хел документ лозима, куҷо муроҷиат кунӣ ва аввал ай чӣ сар кунӣ ва чӣ кор кунӣ ки визат битан. Ба ин кор номерое ки дар рӯи экран мебинӣ ба ту ёрдам мерасонад. Фирма барои бо шумо суҳбат кардан, фаҳмондан, совет додан аз шумо пул намегиранд. Танҳо вақти ҳаққи хизматшона мегиранд ки ҳама ҳуҷҷатҳои шуморо барои гирифтани виза тахт мекунанд ва шуморо ҳама маълумотҳои лозимаро метаҳанд. Ва ногуфта намонад бардоро ки ҳаққи хизмати ин ширкат ба муқоиса бо дигар ҳамаи ширкатҳое ки ба ҳамин кор сару кор доранд 2-3 маротиба арзонтар. Номерое ки дар рӯи экран мебинем бардоро занг занен ва ба шумо роҳи сафед ба Амрико. Ҷанговаро ва бозингаро агар ба ғайр аз мухлисӣ кардан бо ту бихоҳӣ ки сумам кор кунӣ, ба ин кор фақат ссилкае ки дар комментария видео закрепит кардаги ба ту ёрдам мерасонад. Бигза ба ссилка регистратсия кӣ ва сум кор кун. Бардоро видеои рӯза видеои хабарӣ мешава ва хабари муҳимаш албатта дар бораи Идае ки Иди Қурбон аллакай наздик шид ва фикр мекунам ки бисёриҳо ин гуна хабарҳоро бояд бидонанд. Директори Маркази исломии Тоҷикистон Файзулло Бародзода меҳисобад ки анъанаи идгардак и кори мусулмонон нест ва дастархон омода карданам ба фикри ӯ ки ин расму оини мусалмонон нест ва ба гуфти ӯ ки ҷашн гирифтани Иди Қурбон танҳо ба намози идӣ ва қурбонии чорво ба анҷом расад. Дар статьяе ки дар Ниятховар опубликоват шудагӣ Бародзода маҳз бештар диққат дар чӣ ҷалб мекунад ки дар идо кӯдако идгардак мекунанд, хона ба хона, яъне ки мегарданд. Бо анъанаҳое ки соли дароз ҳамехел рафтестай дар ҳама идои мусулмонӣ, иди Рамазон ва Иди Қурбон кӯдако ай саҳарӣ мехезанд хонаи ҳамсояҳоу хеш таборода мегарданд, то ки хонадор ба ӯ ягон чӣ бута. Хитон фикр кунед, мегам барои кадом одами тарбиякардагӣ маъно дорад ки кӯдако ай саҳар хона ба хона мегарданд, талбандагӣ мекунанд бо калимаи Ид муборак барое ки ягон ширинӣ битаншон ва мега ки бояд ҳамехел ҳолатҳоро контролировать кунанд. Ва ҳамчунин ба гуфтаи ӯ ки дар қонуни динӣ дар бораи ороста кардани дастархон дар ин гуна идҳо ягон чӣ гуфтагӣ нест. Ба гуфти ӯ ки халқ баъзе вақтҳо ҳамехел дар сархонаҳои ороста мекунанд ки сеу намедонад ки дар куҷо биғалта. Ва халқ мегӯяд ки исрофа ба талаботи динӣ омехта накунед. Ин корҳо танҳо расму оини халқие ки ӯро бояд идора кунем, мега ӯ. Бародаро шумо фикротна дар комментария бинависед ки оиди фикру ақидаи ин одам чӣ гуфтаниен шумо. Ва хабари дигари бародаро дар бораи ҳаҷ астаи одамое ки ай ҳаҷ меояну ва нон мекунанд, маърака мекунанд, ҳоҷи талбон ва дигараш дар бораи ҳамин қонун. Якум гурӯҳи тоҷикое ки барои ҳаҷ сафар кардагиянд 18 август бармегарданд ба ватан ва то охири августа ҳама тоҷикое ки сафари ҳаҷ кардагӣ буданд ба ватан бармегарданд ва то имрӯза ҳама одамое ки ба Макка Мадина сафар кардагиянд зинда ва саломат ҳастанд. Намояндагои кумитаи дин пеш аз баргаштан бо ҳоҷиё суҳбат мегзаронанд ва дар бораи нормаҳои қонуни Тоҷикистон оиди расму оинҳо суҳбат мегзаронанд ва ӯро мефаҳмонанд ки танҳо зиёрати Макка ва Мадинаро ӯ метавонанд ки дар круги оилаи худшон ҷашн бигиранд. қонун маън мекунад ҳоҷиталабона ва ҳоҷиёшира, яъне ки чӣ хеле ки мо медонем, мисол одамое ки ҳаҷ мераванд меоянд маърака мекунанд. ҳамин корҳо ҳамаш маънай. одаме ки зиёрати Каъба кардагия метавонад ки ягон чиз сувенир оварда боша, халқ да бута ва халқ ӯро барои зиёрати Каъба табрик кунанд. ба ҳамин тамом. Бардоро дар ҳаминҷа барнома ба поён мерасад. Фикр ақидатонро оиди хабаро ҳатман дар комментария баён кунед ва мегзарем бардоро ба салому паёмҳои шумо. Муҳаммадалӣ Музаффаров акай Муҳаммад як бори афандиро бихон роҳат кунад. Як девона ба астоба баромадани сима қабиданӣ шудаи. Баъд духтуро бохабар шудиянд, омада ба девона гуфтиянд вайро нақаб фуро. Девона гуфтааст намефуром, то ҳамира нақабам. Як милиса гузаштаи ба духтуро гуфтиянд ба милиса ки биги ҳамира фурор. Милиса фуро гуфтаи. Девона гуфтаи не намефуром. Баъд милиса пистолетча буровардаи тарафи девона рост кардаи гуфтаи фуро мепаронам. Девона гуфтаи не намефуром. Баъд диянд ки як девона дар столча штегияй. Гуфтиянд эй девона, ин дӯстатро аз ин ҷо фурор. Девона омада дасташро ба тарафи девона рост кардааст. Гуфтааст фуро ки мепаронам. Баъд девона фуромадай. Баъд ай девона пурсидиянд ки чӣ ба милиса пистолети ҳаққира тарафи дароз кард, нафуромадӣ. Ай девона дастша дароз кард та фуромадӣ. Гуфтаю девона ай дасташ ҳар кор меям. Футбол РСМ афандиро савол метавам Садриддин Айни кияй? Афанди мега
бобоҷон ғафуров. муҳаммад мухторов. Эсим Шарипов ай афанди мепурса имшаб ягон хоб дидӣ? Афанди мега не Эсим Шарипов. Баъд Эсим Шарипов мега номумкине одам хоб кунаву ягон хоб набина. Ба афанди мега охир ма вақте ки хоб рафтам чашмон пӯшидагӣ ба чӣ хел хоб бинам. муҳаммад мухторов. Афанди қатъи ҷураш як ҷои хушруда мерасам, ба ҷураш мега биё як селфи кунем. Баъд афанди мега 1 минут бест ман духима бизанам. муҳаммад мухторов. Афанди вақте маршруткада савор шиданӣ мешавад, попушиёша мекашаву баъд савор мешавад. Вақте фуромаданда мебинад ки попушиёш нест, ба шофёра мепурсад ки попушиёи ма ку? Мега ман чӣ медонам. Афанди мега охир ман вақте савор шидам, попушиёма кашидам, савор шидам. Буд бози чӣ ба нест? Зуҳриддинов оригинал. Салом алейк акай Муҳаммад. Алейкум салом. Саломи мара ба ҳама муҳоҷирон бирасон. Як рӯз афанди дар хонааш Сузана гум мекунад, ба берун мебурояд Сузанковӣ. Дар берун Сузана гуфтест ки ҳамсояш мебинад, мега ҳамсоя чӣ гуфтест? Афанди мега Сузан ма дар хона гум кардам, ҳамро гуфтестам. Баъд ҳамсояш мега о Сузана ки дар хона гум карда бошӣ, беруна чӣ ва мекунӣ? Афанди мега охир хона торикае. Музика ТВ. Салом акай Муҳаммад. Алейкум салом. Абу Убайдулло. Салом алейкум ва раҳматулло. Сози теди салом. Саломатит хуба акай Эсим Шарипов. Саломи мара ба буратум расон. Алейкум салом раҳмат браҷон. Бехаем си. Салом акай Муҳаммад. Салом ба ғарибачаҳо. Иди Қурбон муборак. Ва ба подписчикои Эсим Шарипов мегӯям ки канали мара дастгирӣ кунед, қиссаҳои пайғамбаронро гӯш кунед. Умед Одинашо. Салом алейкум. Саломи мара ба бачаҳои Воси расон. ҳаким мебошад, ҳаким мебошам. Умед Одинашо ду бор нанавис браҷон саломта. Беҳрӯз Тиразода. Салом мара ба мардуми шаҳри Ваҳдат расон. Аминҷон Холиқов. Салом алейк акай Муҳаммад. Алейкум салом. Маҳмараҷаб Мусоев. Салом акай Муҳаммад. Алейкум салом. Фарух Тиҷӣ. Салом акай Муҳаммад. Алейкум салом. Якум саломи мара ба бародарои ғарибум расон. Ва савол ва бародар ҷавоб дар саволот намедонам чӣ ба тира 10,000 гуфтестай. Канали ма якташ падават кардагия 4,000 мегашт. Мумкин правилаи нав боша ютубда. Муҳаммадалӣ Музаффаров. Салом алейкум акай Муҳаммад. Алейкум салом. Саломи манро ба тамоми ворухиё расон. Иди Қурбон ба ҳама халқи Тоҷикистон ва ворух муборак. Бародар дар ҳамиҷа видео ба поён мерасад. Фикра ақидатона ҳатман дар комментария баён кунед. Канали Шарипов лайв фаромӯш накунед, будроен тамошо кунед. Имрӯз дар каналам видеошидагӣ буд. Ссилкаш дар подсказка ва дар описанияи видео ҳаст. Хайр бародарот, то видеоҳои оянда. Дар паноҳи Худо бошед. Дӯстон омада салом, хуш омадем ба канали Шарипов лайв ва ман ҳастам бо шумо Муҳаммад Шарипов. дар ин видео бародаро советҳои миллиардеро ҳастае ки метавона ҳаёти шуморо тағйир буда. ИТИ шумо дар як тараф истода тамошо дорен ва нигоҳ дорен ки чӣ хел имкониятҳои шумо гузашта рафтаистиянд. Шумо шиштагиен ва интизорен. Мумкин дофари дигар, хай мумкин дофи дигар гуфтестен. Не ма монда шидам. Бале дафари дигар. Аниқ дафари дигар ва пайдо мешава одами ба ғайрат мисли ами ва чизе ки шумо интизор буден дар як лаҳза мегира мерава. Интихоб кунем бародаро, шумо кадом шер ҳастен дар ҳаёт? Шере ки меистод фақат интизор мешид то ки ҳозир ё ки баъд имрӯз мекунам, пага мекунам, ҳамоин ё ки ҳамун шери ба ғайрате ҳастен ки кор пеш баромад, мехезену мекуненаш. Анамҷа шумо мефаҳмем ки ояндаи шумо чӣ гуна мешавад. Танҳо ҳамун ҳолати ҳаёти шумо тағйир меёва, ҳаёти шумо беҳтар мешава фақат дар ҳамон ҳолате ки шумо ба ғайрат бошед. Одам беғайрата ҳатто хидди Аллоҳ бад мебинад. Ва миллиардеро мегӯяд ки фарқият байни мову одамои камбағал дар ҳамие ки мо ягон чӣ наметарсем. Ман ай нобарорӣ наметарсам, ман ай хаттогӣ кардан мега наметарсам. Ман наметарсам ай оне ки одамои дар атрофида дар бораи ман чӣ фикр мекунанд. Ман умуман тарс надорам мега. А чизе ҳастае ки шумо аю бояд битарсен, и ягона ҳамин чизее ки камбағалие мега. бале ай камбағалӣ шумо бояд битарсен. Шумо мега ай ҳамин битарсен ки баъди хитон дар дунё ҳичи монда наметонем ва ҳаёте ки шумо зиндагӣ мекунед ранги ҳичи мегзара. Мо хела вақти бисёр коромона ба фардо мегзорем ва ҳамавақт метарсем ки дигаро дар бораи мо чӣ фикр мекунанд. А дар асл бародаро и ҳама як намуд заҳре ҳастае ки тамоми ҳаёт моро нест карданӣ мешавад. хатогии калони мо дар чие дар ҳаёт ки мо ҳаёти худмона идора карда наметонем, ғазаби худмона идора карда наметонем. Ин муҳим нестае ки дар гирда атрофи ту чӣ рух метавад. Ин муҳим нестае ки ту дар хона чӣ намуд мушкилӣ дорӣ. Муҳим ҳамое ки ту чӣ хел ҳамин мушкилиро қабул мекунӣ ба худат ва фақат пеш рафтан дар кораи тамом.
عادت کردن نکنه به همین چیزهای حیات که در حیات بله نوبراری است، در حیات دیگه پرابلم ها است. پرابلم در بولم زد گفته در زمین خطا پرداختن در کار نیست، خسته فکر کردن نکنه چه خیلی مورا برطرف کنیم. میلیاردرها میگه که شما فکر نکنید که فقط شما خطاگی میکنید.